ҳамун шав 2019 27 сентябр ошхонаи достонро омадем. баъд аз берун шудани Нарзулло Каримов аз ошхонаи достон, достони зиндагиаш дигар шуд. ба нақли ӯ, пешхизмате ки ҳамроҳаш берун шуд, вайро ба дастарӯзӣ нисбаташ туҳмат кардааст. Ки акаго тарафи палигне камеред ма гуфтам ҳо. Ба ки тарафи палигне каравед гуфт манам қаттон мерам. Гуфтам ки бира ягон кас кати бира. Ба ки акаго шумо одам мефаҳмидаги то ҳамҷара гусел кунед кори савоб аст. Ба хар рафтем камтар рӯшани торикӣ буд. Ба то ҳам палигне гусел кардам. Хак гузарондам баъд хича дар замин партов. Дар замин партов бардоштам гуфтам ту чӣ кор каси? Баъд ки чиёз мегзара мерава гуфт. баъди ин Нарзулло Каримов моҳи майи соли гузашта барои ҳаракати зӯроварии дорои хусусияти шаҳвонӣ дар нисбати Сайёра Олимова, сокини шаҳри Турсунзода ба 5 соли зиндон маҳкум гардидааст. аммо додрас ӯро шартан аз адои ҷазои ҳабс озод намудааст. додгоҳ бо гузашти 1 сол дубора ин парвандаро ба муҳокима гирифтааст. дар додгоҳи шаҳри Турсунзода гуфтанд баррасии парвандаи ӯ дар чорчӯби қонун ва одилона идома дорад. ба қавли Каримов, нафаре ки пофишорӣ дорад ӯ гуноҳро ба гардан гирад, додрасест ки қаблан нисбаташ ҳукм эълон карда буд ва баъдан ҳукм бекор шуд. ҳоло баррасии парванда аз сари нав гирифта шудааст. рӯзи 20 апрел ба мурофиаи додгоҳи Нарзулло Каримов хабарнигори Радиои Озодӣ роҳ дода нашуд. дар ин ниҳод аз пешниҳоди ҳар гуна иттилоъ дар бораи парвандаи ӯ худдорӣ карданд. ба ҳамсари айбдоршаванда низ иҷозаи ворид шудан ба мурофиаи додгоҳии шавҳарашро надоданд. бо ина ҳозир 2 моҳ шуд ки ай гашта делаш оғоз шудааст, файрод карданд. ҳар рӯз мурофиа, як рӯзда дубора мурофиа мекунанд, лекин намемонанд ромадани мора. Намедонам ба чӣ асос намемонанд. ҷавобгар кати ҷабрдидара медорорен, тамом дигар кас мумкин нест гуфта намедороранд моро. ба гуфтаи ин зан, бо сабаби мушкили молӣ натавонистанд барои ҳимояи ҳуқуқи шавҳараш адвокат гиранд. Радиои Озодӣ аз санаи 21 апрел барои дарёфти посух ба норӯшаниҳо дар ин парванда ба Додгоҳи Олии Тоҷикистон номаи расмӣ ирсол намуд. то ҳол посухи нома наомадааст. аммо Сайёра Олимова дар як суҳбати кӯтоҳи бидуни навор ба Радиои Озодӣ гуфт, Нарзулло Каримов бо вай иҷборан дастарӯзӣ кардааст. من تمام چیز در تزاتم دارم کدام مرا میرا دوستم خودشه به درمان میگیرم. ташхиси судии тиббӣ ҳолати дастарӯзӣ ба номуси ин занро тасдиқ кардааст, вале Нарзулло Каримов мегӯяд ин ташхис қалбакист ва ӯ ба он бовар надорад. баҳси ин ду сокини шаҳри Турсунзода дар додгоҳ ҳудуди 2 моҳ боз идома дошта, дар назар аст рӯзҳои